оила макони меҳрубонӣ. дуруд бинандаи азиз, фарҳанг воқеан ҳам ҳастии миллат аст ва фарҳанги мо ин як фарҳанги ҳикматҳо аст ва мардуми мо ҳазорсолаҳо боз аз ин ҳикматҳо барои зиндагии ҳаррӯзашон фаровон истифода мебаранд ва дар ҳамин баробар хоб баъзе ҷузъиёте ҳам ҳаст аз ин фарҳанг, аз ин ҳикматҳо, аз ин панду андарсҳо ки метавонад дар зеҳни мардуми мо таъсири манфӣ боқӣ гузорад. Ва мо аз ҷумла имрӯз дар видео подкасти навбатии оила макони меҳрубонӣ дар ҳамин бора низ суҳбат мекунем ва меҳмонони мо аслан нафароне ҳастанд ки ҳам дар соҳаи худ хеле донишманд ҳастанд ва ҳам таҷрибаи хуби зиндагиро доранд ва метавонанд ки вобаста ба мавзӯи таҳти назари ин лоиҳа андешаҳои ҷолибро пешниҳод кунанд. Ва имрӯз Дилшод Раҳимӣ дар меҳмони мо ҳастанд, мудири маркази мероси фарҳангии тоҷикони пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии фарҳанг ва иттилооти вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, мардумшинос, фольклоршинос ва номзади илмҳои филологӣ. Ва умедворам ки суҳбати шумо ҷолиб хоҳад буд ва чун дар мавриди фольклору дар мавриди мардумшиносӣ гуфтем, хоҳ нохоҳ ин зарбулмасалу мақолҳо як ҷузъи зиндагии ҳаррӯзаи мо ҳастанд ва ҳама қариб ки як доираи муайяни зарбулмасалҳоро аз ёд медонанд ва таҷрибаи зиндагии онҳоро дар хотираи мо нақш бастааст. Ва бигӯед ки зарбулмасал ва мақолҳои тоҷикӣ муносибатҳои гендерии зану мардро чӣ гуна дар оила ифода мекунанд ва оё ҳастанд мисолҳои мушаххас ки онро шумо барои бинандаи мо ҳоло пешниҳод кунед? тавре ки камина дар як таҳқиқоти хурде роҷеъ ба муносибати гендерӣ ва инъикоси он дар зарбулмасалҳо инро таҳқиқ кардам. ба чунин натиҷа расидам ки дар зарбулмасалҳо муносибати зану мард, яъне муносибати иҷтимоии зану мард, на биологӣ, ва дар муҳити оила, дар кӯча, дар муҳити корхона, умуман дар ҷамъият ба таври гуногун инъикос мешавад. назари мардум ба зан ва инъикоси он дар зарбулмасалҳо гуногун аст. масалан, зан пеш аз ҳама зани хонавода, яъне кадбону, соҳиби хона, ва зан ҳамчун модар, зан ҳамчун духтар ва албатта статусҳои гуногун ё мавқеи иҷтимоии занҳо ҳам дар ин ҷо инъикос мешавад. ва мо метавонем ки дар бораи ин соатҳо суҳбат кунем ва ин ҷо агар мо намуна орем беҳтар аст. мегӯянд ки зан вазири мард аст, яъне дар хонавода тибқи андешаҳои мардуми тоҷик зан дар мақоми дуюм меистад ҳама вақт, чунки то имрӯз ҳам таъсири падарсолорӣ дар мо мушоҳида мешавад ва чун ҷомеаи ҳанӯз ҳам мо суннатӣ ҳастем, ҳанӯз мо масалан ба мисли аврупо, амрико як ҷомеаи модерн ба нарасидем, шояд дар имтидоди роҳ ҳастем ки мо ба сӯи он меравем, аммо то имрӯз ҳам ҷомеаи тоҷикон суннатӣ, ҷамъиятӣ боқӣ мемонад ва тибқи анамин тасаввуротҳои стереотипӣ ки тақрибан ин қолабӣ гуфтан мумкин аст, тасаввуротҳои қолабии мардум аст ки инҳо дар асоси арзишҳои динию ҷамъиятӣ ва ҳатто фарҳангӣ ба вуҷуд меоянд. занро дар мақоми дуюм ва мард дар мақоми аввал аст. чӣ хеле гуфтем, падарсолорӣ аст ва зан ҳеҷ вақт масалан шоҳи хонавода нест, балки зан вазири мард аст дар хона ва ҳамин тариқ мард дар хона соҳиб қудрат аст, бисёр салоҳиятҳоро дорад, тасмимро асосан ӯ мегирад ва баъдан ӯ метавонад дар машварат бо ҳамсараш баъзе масъалаҳоро ҳал кунад. хуб, ҳамин чиз боиси ба миён омадан ва рушд кардани зӯроварӣ ва хушунат намешавад? яъне мард шунидааст ки мегӯянд ки зан фармонбардор ё вазири мард бояд бошад. яъне ман тахмин мекунам ки баъзе ҳамин мақолаҳоро шояд баъзе гурӯҳи мардҳо нодуруст мефаҳманд. хуб, аз даврони хеле қадим чӣ тавр ки гуфтем ки ҳамин ҷомеаи суннатию падарсолорӣ роиҷ буд, ҳамин гуна ақидаҳо ба вуҷуд омаданд. инҳо як ақидаҳое ҳастанд ки шахшшуда ҳастанду як гуна дастур мебошанд, ҳатто буданд. ин дар замони қадим буд, яъне дастуре ки як мард ба марди дигаре, як марди калонсол ё таҷрибадор ба як ҷавоне ҳаминтур масалан тавсия медиҳад ки дар хона бояд ки мард ба ҳайбат ва зан ба иззат бошад. инам як мақоле ҳаст, яъне дар хона бояд қудратро мард ба даст гирад. аммо вақте ки мо аз асри 20 шурӯъ карда, аз асри 20 вақте ки масалан замони шӯравӣ буду, аллакай ақидаҳои баробарии зану мард ва онҳо ҳам дар таҳсил, ҳам дар
کاری مثلا دولتی و کارهای دیگر برابر با مردم شروع کردند الکی این عقیده ها این مقاله ها موقع خود را آهسته از دست داده ایستادند و امروز هم که زمان استقلالیت است و امروز ما یک جزو جامعه جهانی هستیم و رابطه ها با کشورهای دیگر خیلی زیاد است تاثیر فرهنگ های دیگر هم زیاد شده ایستاده است البته فکر میکنم که آهسته این عقیده هایی که اصلا نادرست هم هستند و میتوانند که باعثی پیدایش خشونت هم شوند. بله بخیرم. خب سوال دیگری ما هم در همین زاویه است که من چه خیلی می شود که ضرب المثل هایی که الکی بعد ادبیات شفاهی ما وارد شدن مردم از زبان به از دهان به دهان یعنی به دیگر انتقال میدهند چه خیلی می شود که تاثیر اینا را کمتر کرد به خاطر اون که در اکثریت مثلا همون ضرب المثل مقاله ها مثلا خودی زنها پستر نشان داده می شوند. چنین ضرب المثل یا مقاله ها را به طور صنعی نمی شود از بین برده. این در مدتی در دوامی مثلا زمان یا در زمان مرور سالها خودش از بین می رود. چون ایدئولوژی دیگر شد مثلا زمان شوروی دیگر بود قبل از شوروی دیگر بود و باز دوران مثلا استقلال آمد و دیگر اینکه مردم باز سواد شدند خیلی مثلا جهان بینیشان رشد یافته ایستاده است و از طریق دیگر این رسانه هایی که میبینیم هم طریق مثلا فیلم ها و طریق شبکه‌های اجتماعی دیگر خیلی خیلی تاثیر میکنند به مفکوره مردم. ما نمیتونیم که مثلا یا گروه عالمان یا نمیدونم در پژوهشگاه ها نمیتونن که همین گونه مقال و پند و حکمت های کوتاه یا ضرب المثل هایی که مثلا برابری زن و مرد تبلیغ کنند یا موقع زن بالاتر گذارن اینا را خودمون آماوی کنیم خودمون یعنی که خب پیشنهاد کنیم. البته ممکن است که یک لایحه‌ای باشد که همین موضوع رو همین متن ها رو از بین مردم گردآوری کند و آنها رو تحلیل کرده با مردم درست فهماند که مثلا در طول تاریخ هر گونه عقیده ها در بین مردم وجود داشتند ارزی هستی کردند امروز هم یک قسمشان هستند و مثلا علما میتوانند که انتخاب کنند که کدامش مثلا برای سالمی عائله برای رشد جمعیت برای رشد جامعه برای هویت و وطن دوستی دیگرها مساعدت میکند آنها را گردآوری کرده مثلا توصیه دهند به مکتبچگان به دانشجویان که مثلا در آینده آنها عائله بنیاد میکنند. به نظر من که زمینه همه همین اکثریت مقالات که پیدا شدن این یک اندازه دانش کم یا سواد کمتر داشتن مردم بوده و در حالی که زن مثلا با سواد می شود زن مثلا صاحب معلومات می شود دیگر فکر میکنم که به این هم میدوند که همسرش رو باید احترام کرد به این هم میدوند که وظیفه او از چی عبارت است. من تخمین میکنم که خود داشتن سواد کافی برای جوانان این خیلی مهم است. البته اگر در عائله هم زن با سواد باشد هم مرد مثلا سواد با معلومات و با فرهنگ باشد فرزندان آنها در همین محیط تربیه می‌یابند و حتما آنها به همین به یک درجه انسانی سالم رفته میرسند. خب شما چون مردم شناس فولکلور شناس من کدام انعنه عرف و عادت اون چیزی که هستن مثلا یا شگون ها نمیدونم یعنی مردم چیزی که دامن پهن کردن فکر میکنید که من نگاه داشتن آنها و انتقال دادن به نسل دیگر بسیار مهم است و آن برای استواری عائله و خوشبختی زن و مرد مثلا کمک میکند؟ اگر ما رسم و آیین های مردمی را گیریم آنها به چند دسته تقسیم می شوند. رسم و آیین‌هایی هستند که خاص خانواده هستند. بعضی مراسمی هست که مثلا اینها به جمعیت به گروه مردم به خلق تعلق دارند و مراسم‌های و جشن‌های هستند که خاراکتری موسمی دارند و خیلی خوب میشد که پیش از همه باید این رسم و آیین‌ها این عرف و عادت‌ها را باید ما آموزیم مردم شناسان آموزیم و معین کنیم که کدام از اینها مثلا وظیفه های متحد کردن مردم را دارند کدام از اینها مثلا برای سالمی عائله برای تربیه نسل نو فرزندان مفید هستند مساعدت میکنند باید اینها رو مثلا جمع کرده در شکل های گوناگون دوباره مثلا به خود مردم پیشکش کنیم مثلا باز میگم به جوانان به مکتب بچگان صنف های بالایی دانشجویان طریق مثلا شبکه‌های اجتماعی میتوان که مثلا در اساس اینها یک برنامه‌ها فیلم‌های مستند تهیه کرد و البته این رسم و آیین‌هایی که اگر که یگان ذره به
солими оила ба солими ҷамъият агар мухолифат дошта бошанд, худи мардум инҳоро аз байн бурдааст ва имрӯз қариб ки тақрибан ин чизҳо намондааст. Ман мисол меорам як чанд шугун ё бовар. Масалан одамони пеш, одамони кӯҳна, ман аз масалан модарам шунида будам, онҳо мегуфтанд ки барои ин ки баракати дастархон напарад, баракати суфра напарад, суфраги хамир мешӯранд. Бояд ин суфраро нашӯем ва нашӯем бояд ки ба хотире ки баракаташ мепарад. ва нақл мекунанд ки ин суфраҳои мардум чунон масалан чирк баста буд, чунон ифлос буд ва чунон шах шуда буд ки ман тасаввур карда намешуд. ин як ақидаи бисёр ҳам ғалату хурофотӣ аст ки масалан аз даврони хеле қадим реша мегирад ва ин чизҳо оҳиста аз байн рафта истоданд. имрӯз насли нав албатта ба ин чизҳо роҳ намедиҳад, махсусан бонувону кадбонувони мо. шумо чӣ назар доред? баъд ин хавфнок нест барои фарҳанги мо ки масалан мо урфу одату анъанаву шугунҳоро ба фаромӯшӣ барем? ин наметавонад бо як рахнае барои фарҳанги миллӣ бошад? бибинед ки дар тӯли таърих ҳазорон боварҳо, эътиқодҳо, расму оинҳо арзи вуҷуд карданд, вазифашонро иҷро карданд, оҳиста аз байн рафтанд. дар тӯли таърих бозам арзишҳо иваз шуданд, идеологияҳо иваз мешаванд ва худи мардум вобаста ба анамо контексти идеологӣ, вобаста ба контексти фарҳангии иҷтимоӣ ин ё он ақидаҳоро масалан аз байн мебарад. яъне онро иҷро намекунад, ӯ оҳиста фаромӯш мешавад. вале баъзе ақидаҳое ҳастанд ки хеле зич дар мафкураи мардум нақш бастанд, мисли ҳамон занкалонӣ ва масалан кори зан анҷом надодан. аммо баъзе масалан коршиносони масоили гендерӣ ба ин назар ҳастанд ки марди ҳақиқӣ аслан бояд дар хона корҳоро тақсим кунад. яъне ҳеҷ айб надорад агар ӯ баъзе корҳои хонаро барои ҳамсари худаш, барои фарзандони худаш анҷом бидиҳад. яъне ки аммо баъзеҳо ҳамин чиза мавриди тамасхур қарор медиҳанд. яъне ки нафароне ки ин корро анҷом медиҳанд, онҳо миёни дӯстошон мавриди тамасхур қарор мегиранд. хуб, яъне ки назари шумо чӣ аст? оё дар масалан мешавад ки корҳоро ба занонаву мардона ҷудо кард ва назари шумо вобаста ба он ки масалан ба зан кӯмак бояд кард ё оё меарзад ки кӯмак кард ё бояд кӯмак кунад, чӣ аст? назари ман ин аст ки бояд дар оила пеш аз ҳама зану шавҳар ба ҳамдигар на танҳо масалан ҳамин хел чӣ мегӯянд як вазифаи мардии шавҳариро иҷро кунанд, балки онҳо ба ҳамдигар бояд дӯст бошанд, ба ҳамдигар ба машварати ҳамдигар бояд кор кунанд. ва чӣ тавре ки мегӯянд зани оқилаю порсо кунад марди дарвешро подшоҳ. яъне бисёр корҳо умури хонаводаю рушду пешрафти хонавода аз зан вобаста аст бештар. барои ҳамин марде ки бо машварати зан кор мекунад, ба кӯмаки зан масалан даст дароз мекунад, яъне кӯмак мекунад дар корҳои оилави дигар, ин оила пешрафт мекунад. ва баръакси ин агар мардҳое ки бо ғурур ҳама корҳоро ба уҳдаи зан мепартоянд, ҳатто дар тарбияи фарзандон, ҳатто дар таъмини хонавода, корҳои рӯзгор ҳамашро ба уҳдаи зан мепартоянд, ин хонавода ба мушкилоти зиёде дучор мешавад. чунки на танҳо зан аз уҳдаи ҳамаи кор намебарояд, балки машварат аз байн гум мешавад, ҳамдигарфаҳмӣ аз байн гум мешавад. яъне мард фақат ба ғуруру ба хости худаш фақат зиндагӣ мекунад. он коре ки мехоҳад онро анҷом медиҳад ва намехоҳад намекунад. аммо вақте ки чӣ тавре ки боз мегӯянд ки зану мард ҷуфти мӯза, яъне бояд ки дар оила ҳамин хел бошад, зану мард ҷуфти мӯза бошад ки ҳарду баробар аробаи оиларо пеш кашанд. масалан дар рӯзҳо ҳамин хел як зал масъала аст ки зану мард масалан ду аспи як ароба ҳастанд ки баробар оиларо пеш баранд, мушкилоти оиларо баробар ҳал кунанд. хуб, чизи дигар масалан тасаввур кунед ки шумо аз кор меед ва мебинед ки як ҳамсоятон либосҳои хушкшударо марди ҳамсоя ҷамъ мекунад ва баъди чанд дақиқа бо аробача фарзандаша берун мебарорад ва эҳсос мекунед ки масалан боиси тамасхури ҳамсояҳои дигар мешавад. ва ин чиза мо дар ҷомеаи дар оилаҳои суннатӣ яъне ки бисёр ба сахтӣ қабул мекунем. яъне шояд агар ба рӯшам нагӯем, нигоҳмон ба он мард дигар мешавад. яъне маълум мешавад ки оли хеле чизро дар зеҳнамон бояд иваз кунем. дуруст мегӯед. дар ҳақиқат имрӯз ҳам ҳанӯз давом дорад ҳамин хел ақидаҳои стереотипӣ шахшуда ки вақте як мард ба корҳои ҳамсараш кӯмак мекунад, ба таври дигар онро муҳокима мекунанд ва ҳатто як нав муҷозоти шифоҳӣ ба он ҳам лоиқ медонанд, ба мисли ин ки ба ӯ лақаби занкалон мемонанд
ё лабай занак мемонанд, лақаби лабай занак ва чанд лақабҳои дигар. албатта ин натиҷаи он аст ки ҳанӯзам ҷаҳонбинии мардони мо дар ҳамун сатҳи дунёи қадим боқӣ мондааст, яъне суннатии хурофотӣ аст ва бояд мо чӣ мегӯянд ба масоили оила, ба масоили ҷамъиятӣ аз нигоҳи нав назар кунем ва мақсад ҳадаф бояд ки таъмину ободию рушди оила бошад. хуб агар бо фоиз илова кунем, ҳамин гуна омор дасти шумо ҳаст ки чанд фоизи мардуми мо оле хеле побанди хурофот ҳастанд, махсусан ҷавонон? Не, мутаассифона мо чунин омор нагузарондем ва он мушоҳидаҳое ки шахсие ки камина дар давоми масалан сафарҳои хидмати экспедитсияи мардумшиносӣ доштам, шояд ҳудудан мо 60-70% ҳанӯзам суннатӣ ҳастем. яъне ин аз минтақаҳо вобаста ҳаст ё не? як андоза ҳаст, чунки мардуме ки дар шаҳр зиндагӣ мекунанд аллакай таъсири шаҳрсозӣ, шаҳришавӣ ё урбанизатсия дар онҳо зиёд аст ва аз давраи шӯраи бозам мегӯям ҳатто пеш аз он ҳам вақте ки шаҳрҳои калони бухорою самарқанду масалан хуҷанду истаравшану дигарро доштем, дар шаҳрҳо ҷаҳонбинӣ камтар пешрафтатар аст. ва аммо дар замони шӯраи боз ҳам имконият зиёд шуд, аммо дар замони боз соҳиби истиқлолӣ дастрасиҳо ба кулли масалан васоили иттилоотӣ зиёд шуда рафт. хуб дар оила кӯдакон як ҷузъи воқеан муҳими оила ҳастанд ва баъзан мо мегӯем ки масалан ҳар гунае ки падару модар бошанд, кӯдакон ҳам ин гуна тарбия меёбанд, мебинанд ки падару модарашон чӣ хел ба ҳамдигар муносибат доранд ва мо низ дар тарбияи онҳо аз усулҳои гуногун истифода мебарем. масалан як чизи оддияш ин аст ки вақте ки баҳои ду мегирад, моро сарзаниш мекунем, ҷанҷол мекунем, ҳарчанд ки баҳои дониш нест. мо медонем ки баҳо дигар чиз аст, дониш тамоман дигар чиз аст ва кор то ҷое мерасад ки кӯдакон мавриди хушунат қарор мегиранд ва онҳо ҳам баҳои дуашона пинҳон мекунанд. ҳолатҳои даронидани саҳифаи рӯзнома ҳам ҳаст. ин гуна аз таҷриба мегӯям. хуб яъне мо чӣ кор бояд кунем дар ин вақт? масалан волидон чӣ хел муносибат кунанд бо фарзандонашон ки онҳо аз гирифтани баҳои ду ин ҳад сари тарс надошта бошанд ба қавле ва пинҳонкор нашаванд? хуб кӯдак аз ҳамун таваллуду аз худшиносие ки дар яксолагӣ дусолагӣ ба вуҷуд меояд, духтарҳо ба модарҳо бештар тақлид мекунанд ва писарҳо ба падар ё бародару бузург агар дошта бошанд ба хоҳар бузург ба инҳо. яъне як нав дар тасаввуроти онҳо як нав идеал ё намуна мешаванд инҳо. агар муносибати падару модар дар оила хуб бошад, ҳамдигар фаҳмӣ бошад, фарзандон ҳам дар ҳамон рӯҳия ба воя мерасанд. аммо агар ки носолим бошад, дашному дуғу даранг бошад, зӯроварӣ бошад, хушунат бошад, инҳо ин вазъиятро дида истисно нест ки дар оянда инҳо ҳам ба ҳамон гуна рафтор сару кор гиранд ё дучор шаванд. ва дар мавриди тарбияи кӯдак гуфтед, вақте ки кӯдак таваллуд мешаваду дар синни масалан шояд аз 8-9 моҳагӣ шурӯъ карда ба талаффуз кардану ба пурсидан шурӯъ мекунад, онҳо дар ҳамон синни тақрибан аз 1 солагӣ то 3-4 солагӣ бисёр мепурсанд аз падар, аз модар, аз дигарҳо мепурсанд ки ин чӣ аст, барои чӣ ин хел аст, барои чӣ ин гарм аст, барои чӣ сард аст, барои чӣ масалан дар осмон офтоб ба замин намеафтад, абр намеафтад, ин чӣ аст? суоли бисёр медиҳанд ва вазифаи падару модару бародарону хоҳарони бузург ин аст ки ҳар як ҷавобро бояд дуруст ба кӯдак фаҳмонем, чунки ӯ ҳам захираи луғавиро бой мекунад, ҳам ҷаҳонбинии худро васеъ карда истодааст. яъне ба таври дигар ӯ иттилоъ ҷамъ мекунад, аз ҳамун синни соли хурдӣ иттилоъ ҷамъ мекунад. вақте ки ба ӯ иттилоъи нодуруст медиҳед, ин корро накун, ӯ болае. ё модари ҳаст ки масалан фарзанд 2-3 бор як чиз савол дод, агар сарзаниш мекунад, ҳатто мезанад ки савол надиҳад, корат набошад, рав гум шав, ақифаи бозӣ шав. вале калоншавӣ мефаҳмӣ. Не, бояд ки ба кӯдак ҳар як саволи кӯдак бояд ҷавоб диҳем. хоҳем ки кӯдаки мо, фарзанди мо дар оянда як инсони, як шахси босаводу донову кордону дигар шавад, аз хурдӣ ба ӯ маълумот диҳед. бале. хуб мо мардҳо пӯшида нест ки назорат кардана бисёр хуш дорем.
خوش داریم نظارت کنیم که همسر ما با کدام صفحه اینترنت می‌دارد، در تلفنش کدام یکی رقم تلفنی کی هست، کی با او زنگ زد. ما بعضا وقت تلفن اونها رو سنجش هم میکنیم، مثلا از شبکه‌های اجتماعی زیاد و مسنجر زیاد میبینیم. خب و همین چیز زیر نظارت بسیار جدی گرفتن طبیعی است که باعث جنجال ها میشود و زن واکنش نشان میدهد، نمیخواهد اصلا و این یک اندازه عدم باوری نسبت به همسرم هست. خب و فکر شما چی است؟ این واریانت اگر از میان برود چی میشود؟ آیا زنها از خود میروند یا ما مردها باز هم مورد سرزنش قرار میگیریم که مثلا نظارت کرده نتوانستیم یا چی؟ درست میگه. در اویلایی که همدیگر فهمی نیست همین گونه ناباوری به وجود می آید. وقتی که مرد به تلفنش رمز میگذارد یا کد میگذارد، این معنی اون است که کسی با تلفن ما کاردار نشود، معلومات من سیر است. یا زن اگر با تلفنش رمز گذارد، پوشیده کند، بسته کند، معنی این است که من هم سیر دارم و به این کاردار نشوید. اما من فکر میکنم در عائله هایی که همدیگر فهمی است، تلفن های هر دو باز هستند یا سیر همدیگر امون رمز میدونند ها. و باور کردن به همدیگر این جوهری عائله است، جوهری سالمی عائله است. بعد روس‌ها هم یک مقال دارن، چون شما که مقال زیاد میدونین، از اون جمله از روس‌ها نیست، اما دویره نوپرویره روسی چی میشه؟ بعد که ما مردم ما هم با آن بسیار پابند هستیم امروز دیگه. این مقاله که حضرت شما گفتید میتواند که در کانتکست های دیگر هم گفته شود. مثلا در مناسباتی مثلا پولی که به همدیگر باور میکنند و یک عملیات های پولی میگذارند و در عائله هم شاید برای بعضی ها این دستور باشد، این یک قاعده باشد که قاعده رفتار که حتما باور هم کنی باز نظارت کنی. ما خودتون شخصا در زندگی شخصی از این مقال کار نمیگیرید اینطور نیست؟ در عائله من با همسرم همدیگر فهمی کامل داریم، البته احترام هست و دستگیری همدیگر هست. رمزی که در تلفن من است اهل عائله ما همشون میدونن. یعنی باز است برای بیگانگان که از بیرون واردی مثلا تلفن من نشوند، البته رمزی هست، اما اهل عائله هم رمزهای همدیگر میدونیم. فرزندان یعنی بین ما هیچ سیری نیست. خب در فرهنگ مردم ما مساعدت کردن برای حل مخصوصا پرابلم‌های روزگار یک نفر دیگر، مناقشه‌های عائلوی یک عائله جوان بسیار رایج است. پدر و مادران خسرو خوشتومان و بیبی بابا کلام‌ها تاثیر می‌رسانند و مشکل یک عائله جوان حل می‌شود. اما احساس می‌شود که با گذشت سال‌ها با میان آمدن اندیشه‌های دیگر مردم فکر می‌کنند که به زندگی شخص سیوم باید دخالت نکرد. و نظر شما چی است؟ کدام وقت ما باید برای حل مسائلی مثلا عائله جوان دخالت کنیم و کدام وقت دخالت کردن درست نیست یا خوب نیست؟ جامعه ما جامعه سنتی است و از قدیم همین طور آمده است که طریق مثلا جمعیت یا گروهی با هم دیگر نشست‌های زیاد داریم، در عائله هم در معرکه ها دیگر و به هم دیگر مصلحت ها میدهند، راهنمایی میکنند دیگر. و اما در اروپا، در امریکا جامعه های انفرادی هست. آنها سر خود زندگی میکنند تنها. آنها با مشورت کسی نیاز ندارند. آنها اگر لازم شود اگر مشورت، آنها اون مشورت یا میخرند یا از اینترنت و از سرچشمه میافتند میخوانند. اما وقتی که بزرگسالان که صاحب تجربه و عقیده ها هستند و میدونند که مثلا حل مسئله کجا هست، در ما مراجعت میکنیم و خود کلانسولا هم با ما مشورت و مصلحت ها میدین. اما در اونجا چنین نیست. کدام واریانتش درست‌تر است به نظر شما؟ من فکر میکنم که چون ما هم عضو جامعه سنتی هستیم، برای ما این پسند است که در جامعه سنتی زندگی و همدیگر فهمی، دستگیری همدیگر زیاد است و بسیار غایه های نیک انسانی هم در همین جامعه ما بیشتر تقویت می‌یابد. ما یک مثال میارم. وقتی که کمینا سال 2006 در امریکا بودم، در یک اجاره می نشستم در یک خانه که خانه یک کمپیر بود، خانه یک زنی بود که تقریبا 60 ساله بود، در دانشگاه درس میداد و اما کسی نداشت، نه شوهر داشت، نه فرزند، نه خویش تبار. در خانه یک سگ داشت و 2 گربه تمام و خانهش که کلان بود، یک چند نفر دانشجویان رو اونجا اجازه میداد میشناد با مثلا پول. و من که از جامعه سنتی مثلا پرورش یافتم بیرون آمدم،
наметавонистам ки танҳо бошам. гоҳ назди онҳо рафта бо он суҳбат мекардам, махсусан бо он хонуми солхӯрда суҳбат мекардам ва мепурсидам ки вақте ки масалан бемор мешавӣ чӣ кор мекунӣ? мегуфт бемор мешавам, меравам ба дорухона меравам, бемор касал гуфтимо, рафта дору мехарам, мебарам истеъмол мекунам. хӯрокате ки мепазад, худам мехезам, ягон чӣ мепазам, мехӯрам, мехел. ба вақте ки ман нақл мекунам ки вақте дар оилаҳои мо чӣ мегӯям, дар ҷамъияти мо, ҷомеаи мо як нафар бемор шавад, ҳама аҳли хонавода, хешу таборҳо, тамоми деҳа наздикон омода хабар мегиранд, ҳама ба хизмат омода. Инаш мегӯд ман чӣ биёрам барои ту, чӣ дору биёрам, инаш духтур мебиёрад, инаш дору мебиёрад, инаш мева мебиёрад, инаш масалан бо сухан ҳамдардӣ баён мекунад. вақте ман ба он хонум нақл мекардам, вай ҳайрон мешуд. мегуфт дар ҳақиқат, мегуфт ҷомеаи шумо аҷоиб. дар мо ҳам мегуфтанд ки дар 100 соли пеш ҳамин гуна будааст, лекин аз байн рафт. яъне маълум мешавад ки ҷаҳонишавӣ як андоза агар ба манфиати инсонҳо ҳам бошад, як андоза метавонистааст ки агар нодурусттар бо он бархӯрд кунем, баъзе анъанаҳои бисёр шоистар аз миён бубарад ки ин бисёр хавфнок ҳам аст. буханам дуруст, ман ҳамин дар илми ҷомеашиносӣ мегӯянд институти меҳмонӣ. институт яъне ниҳод, як ниҳоди ҷамъиятие ки дар тӯли масалан 100 солаҳо шакл гирифтааст. ниҳоди меҳмонӣ дорем, ниҳоди зиёрат дорем, ниҳоди беморбинӣ, аёдати бемор дорем ки ин дар байни мардум ҳанӯзам пойбарҷост, ҳанӯзам эътибори худро дорад ва фикр мекунам ки ин лозим аст. бале. хуб, дар шароити имрӯз бибинем ки аксарият аз пайи дарёфти ризқи рӯзӣ мераванд ба муҳоҷират, ба кишварҳои дигар. хуб, таваҷҷӯҳ ба кӯдакон ва ҳамсарон камтар мешавад. барои худтакмилдиҳӣ ва бозомӯзӣ вақти камтар ё маблағи камтар дорем. чӣ кор бояд кард ки масалан ҳам аз пайи таъмини зиндагӣ бошем ва ҳам барои худтакмилдиҳӣ, барои хушбахт сохтани лоақал оилаи худамон фурсат биёбем, вақт биёбем? чӣ идеяҳо, чӣ вариантҳоро шумо пешниҳод мекунед? хуб, марди хонавода бояд ҳама вақт дар сари фарзандон бошад. акнун ба истиснои масалан муҳоҷират ё ягон сафарҳои хидматӣ, падарҳо бояд ҳама вақт аҳволи фарзандонро пурсанд, ҳама вақт бо онҳо вақташонро ҷудо кунанд ки бо фарзандон бошанд. агар яъне тавассути ин муомила бо фарзанду дигар нишасту хесту дигар, мо на танҳо ба онҳо як донишу таҷрибае медиҳем, балки онҳо эҳсоси танҳоӣ намекунанд. эҳсос мекунанд ки онҳо як саробоне доранд. ва аз тарафи дигар вақте ки мардҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, ба сафарҳои хидматӣ ё ба корҳои дигар хориҷ мераванд, як муддатҳои дароз муддат дар назди фарзандон дар оила нестанд, албатта ин таъсири манфӣ мерасонад. ва дар ин ҳолатҳо бояд чӣ кор кунем? ман фикр мекунам имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ, воситаҳои иттилоотӣ хеле зиёд шуданд ки бояд ки ҳадди ақал дар 3-4 рӯз як маротиба занг зада бо фарзандон як суҳбат кардан дар кор аст. аз ҳамон ҷа истода онҳоро аҳволпурсӣ карда, хуб писарам имрӯз чӣ кор кардӣ, ба кадом дарс масалан чӣ мавзӯъ хонди, чӣ дарс баҳои чанд гирифтӣ. муҳим ки як робитае бошад, онҳо ҳис накунанд ки онҳо падарашон дур аст, онҳо беназорат ҳастанд. бале. ва ин бояд фикр мекунам як воситаи нисбатан хубтар ҳамин воситаи иттилоотӣ аст. бале. хуб, тасаввур кунед ки рӯбарутон як навхонадорон, як ҷуфт нишастанд. шумо чӣ тавсия медиҳед? кадом анъана, урфу одат, намедонам кадом панду ҳикматҳоро барои устувории оилаашон бояд ҳеҷ вақт фаромӯш накунанд? хуб, ба навҷавонон, ба онҳое ки оилаи нав бунёд мекунанд, пеш аз ҳама чунин машварат дода мешавад ки ҳамдигарро ҳурмат кунанд ва наздиконро. чаро мо ҳарчӣ ки камтар нохушоянд аст, нохуб аст, тезтар қабул мекунем? мардум асlan хел аст. масалан дар фарҳанги мо хуштоманбадбинӣ набуд ҳеҷ вақт. барое ки хуштоман ҳам мисли модари мо аст ва иқадар масалан ягон хуштоман дар рӯи дунё масалан 40 рӯз дар хонаи шумо истода фарзанди шуморо то 40 рӯзагӣ нигоҳубин намекунад. аммо хуштоманҳои мо ин корро мекунанд. аммо таъсири масалан фарҳангҳои бегона ки мардум рафтан муҳоҷирату
овардан ҳамин таъсира баъзе латифаҳо ҳам барои хушдоманҳо ҳасту баъзан эҳсоси масалан шӯхиомезу бадбинӣ нисбат ба хушдоманҳо ҳаст. чаро мо чизҳои нохуба тезтар қабул мекунем ё ин худи табиати инсонҳо ҳамин тавр аст? шумо аллакай як омили як нав гӯем бадбинӣ ё як нав ба ҳамдигар муросима накардани домод ва хушдоман ё келини хушдоманро гуфтед аллакай. яъне таъсир аз фарҳанги бегона ҳаст. аммо то ин вақте ки ин таъсир ба мо омада бошад, ҳамин гуна як ақидаҳо, ҳамин гуна ҳолатҳо ҳам буданд. созиш накардани як арӯс ба хушдоман аст, чунки талаботу меъёрҳои хушдоман дигар аст, аз они арӯс дигар аст. агар арӯс ҳамаи он арзишҳои оилавиро, ҳамаи он меъёрҳо дарк кунаду мутобиқи он рафтор кунад, ба духтари масалан ҳамун хонавода табдил мебud. яъне хушдоман баробари масалан духтарони худ ӯ келинро дӯст медорад. аммо ду пой дар як мӯза бошаду гӯяд не, ман бояд ин корро кунам, тамом, хоҳиши ман бояд ҳамин либосро пӯшам, тамом. агар мухолифат кунад, албатта ҳанӯз ки дар он оила ин як мавқеи худашро надорад, яъне соҳиби мавқеи хонаводагӣ нест. масалан дар баробари ин хусуру хушдоману ҳатто масалан хоҳаршӯю масалан хоҳарзану дигарҳо, инҳо чӣ аллакай мавқеи худро ва ёд доранд ва наметавонанд ки бо мавқеи пасти худ дар байни онҳо соҳиби як қудрате шавад. бале. хуб, саволи охирин, чӣ кор бояд кард то оила макони меҳрубонӣ, муҳаббат ва эҳтиром бошад? хуб, қаблан дар ин мавзӯъ каму беш мо аллакай фикромона гуфтем ки барои он ки оила солим бошад, барои он ки оила хушбахт бошад, пойдор бошад, бояд бо зан ба ҳамдигар фаҳмӣ, ба машварат, ба кӯмаки ҳамдигар бояд оиларо пеш баранд. масъалаҳо, мушкилоти оиларо бо ҳам ҳал кунанд. бояд аз ҳамдигар сирри пинҳон надошта бошанд. ҳатто даромаде ки мард дорад, бояд ки ҳамсараш аз он огоҳ бошад. ё агар зан кор кунад, онҳо масалан ба ҳамдигар донанд ки буҷаи оилави чӣ қадар аст, чӣ қадараш харҷ мекунанд, чӣ қадар пасандоз мекунанд, бо ҳам бояд ин корро кунанд. вохан ҳамин чиз бисёр муҳим аст, зеро ки аксарияти ҷанҷолҳо агар паҳлӯҳои дигар ҳам дошта бошад, заминаҳои дигар, яке аз заминаҳои асосияш ҳамин иқтисодӣ ва молиявӣ аст. бовар кунед, вохан ҳамин тавр ҳаст. дуруст мегӯед. хуб, ман саймона исоли сипос мекунам аз шумо. бинандаи азиз, умедворам ки як суҳбати бисёр ҷолиб буд ва шумо баъзе масъалаҳоро аз нигоҳи илми фольклоршиносӣ, аз нигоҳи таҳқиқоте ки ин кас анҷом додан аллакай шунидем ва умедвор ҳастам ки дарк кардем ки воқеан ҳам доштани дониш ва савод ин хеле муҳим аст. эҳтиром гузоштан ба анъанаҳои бисёр шоистаи фарҳанги мо ин бисёр муҳим аст. фаромӯш накардани онҳо ва интиқол додани беҳтарин намунаҳои панду андарсҳо ва анъанаҳо ба насли оянда ин бисёр муҳим аст ва умедворам ки шумо дар ин доира хуб варианти беҳтаринро пайдо мекунед ва кӯшиш мекунед ки оила воқеан ҳам макони меҳрубонӣ, эҳтиром ва муҳаббати тарафайн бошад. барои шумо оилаҳои ободу осоишта рӯзгори зеборо орзу дорем. барои шумо низ сипос мегӯем. то видео подкастҳои дигар умедворам ки саломат хоҳед буд. оила макони меҳрубонӣ.